Кинечиса, нечиса, сусусума, Кинечиса, умами. Кинечиса, сусусума, акасино. Салом алейкум, салом алейкум. Меҳмондори то да гап нест. Саат хуиз 4-5 рӯзаи ҳамин ҷай кай меравад? Ман дар ин хонаи ту зиёдия. Мехай гиря накар, питса овардам бе дастама бушум биёем бихӯрем. Ака ҳақ тамом дор. Бихейр. Гумша! Ава ча меҳмон 1 рӯзай, 2 рӯзай, 10 рӯзай ҳамҷай, а як оилада зиёд мехӯрем. Биро гумша! Биро! хайрияте, ин хел меҳмони беора нав дидаме. Нав хона агар тинчи гӯшум тинч де. Хуб кунам. Хой безеб диди ошно. То чӣ кор мекунӣ дар инҷа? Ман айти халосӣ дорам ё не? Ман гишнаям ош заказ ки.